салом гулдухтарони зебо, ҳамаи шуморо хуш омадед мегӯям ба саҳифаи худ. То дар инстаграм ҷавоб додам ки шир дамида рехт. хуб, дар ин ҷо хостам каме худамро ҳурмат карда субҳонаи бомаза пазам шир бо кофе. пештар саросима ҳамаашро алараш карда мегирифтам. ҳозир як қаҳваи бомаза якҷоя омода мекунем духтаро. хуб, аз ҳамин рӯз тасмим гирифтам ки наворҳои сабт мекунам ки он қадар вақти зиёдамро нагирад, чунки ҳам просмотр кам ҳаст, ҳам аз тарафи обуначиёнам лайку комментариҳо камтар аст. ин хеле одамро рӯҳ афтода мекунад духтаро ва намехоҳе ки он қадар вақти худро, он қадар кӯшишу ғайрати худро дар навор сабт кардан вақт гузорӣ. ва хеле дар байни наворҳо ман дар бораи бисёриҳо медонанд ки дар бораи косметикаҳо, процедураҳои косметологӣ гап мезананд. ва дар ҳамин бора низ дар байни ҳамин наворҳоям якҷоя карда ба шумо мефаҳмонам духтаро. хуб, ҳозир омода мекунем қаҳваро. ман ҳамин намуд қаҳваро хеле ман дӯст медорам, бомаза аст. меандозем 2 қошуқ чай. стакани ман ба фикрам 500 грамм аст духтаро. ин қадар зиёд қаҳва намешад ки зарар дорад. ва асосан ман шакар намехӯрам. 1 қошуқча шакарам меандозам барои кафча карданаш. бо нишон медиҳам. хуб духтаро, агар ки шумо барои харобшавӣ хоҳед, аз ҳамин кофе метавонед ҳар саҳар истифода баред. дарунро хуб даруни шуморо хеле тоза мекунад. ва агар доли хасигма дошта бошед, хоҳед ки пӯсти шумо зебо бошад, рӯи шумо зебо бошад, мана инҷо яблочный уксус аст. бинед ки ман худам танҳо ҳамин яблочный уксусро дар муддати 3 моҳ 6 моҳ хӯрда тамом кардам қариб. ҳар саҳар дар 200 миллиграмм об, яъне дар ҳамин 1 стакан ҳам мешавад, 1 қошуқ ё 2 қошуқ аз ҳамин меандозед. ва оби гарм ин қадар гарм набошад. аввал ягон чиз истеъмол накарда аз ҳамин менӯшед ва баъд аз болояш 2 стакани дига оби тоза менӯшед. ва баъд метавонед ки баъди ним соаташ субҳонаи худро яблочный уксус дохили шуморо хеле тоза мекунад. ҳамон шлакҳое ки дар организми мо ҳаст, ҳамон шлакҳоро тоза карда мегирад ва чарбуро низ тоза мекунад. ва шумо метавонед ки якчанд вазни худро партоед. камакак оби ҷӯш мерезем, ҳамин қадар тамом кифоя аст. ва бо миксер омехта мекунем. дар аппарат тайёр мешавад. мана 1 дақиқа омехта кардем. акнун шир ҳамроҳ мекунем. хеле қаҳваи бомаза аст духтар. бине духтар, успет кардам барои худам намехел субҳонаи бомаза омода кардам. агар одам худашро ҳурмат накунад, сол аз сол, рӯз то рӯз ҳолаташ бад мешад. барои мин духтаро ҳам безеб мешед, ҳам ҳолататон бад мешад. барои мин ҳар саҳар майли абед бане, ужин бане, ҳар субҳона ҳамихел худатонро барои худатон каме вақт ҷудо карда субҳонаи бомаза баҳри худ омода кунед. наворҳои оянда ва дар давоми навор ман хостам каме утоқи корамро нишон диҳам ва ҷои стилизатсия мекардагӣ ва якчанд тавсияҳо метиҳам. ҳатман то охири навор бо мо бошед духтар. ҳамаи чизро ман болои инҷо чиндам. ҳозир якто мефаҳмонам ба шумо ки ман чӣ хел ҳамаи ин асбобу анҷомамро тоза мекунам, яъне стилизатсия мекунам. якумаш ин мана ҳамин кварцви лампа аст. беҳтарин чиз аст барои ҳама намуд бактерияро тоза кардан. инро агар дар ёд дошта бошед, бисёртар дар вақти коронавирус истифода бурдан, ҳам дар хонаҳо, ҳам дар табобатхонаҳо, ҳам дар боғчаи кӯдакон, ҳам дар мактабҳо, дар ҳамаи чиз ҳаминро истифода мебурданд барои ҳама намуд вирусу бактерияро куштан. то ҳатто ҳамон коронавирус ҳам бо ҳамин
кварсови лампа мекуштанд ва утоқҳоро тоза мекарданд. хоб вақте ки ман ин кварсро гирон мекунам, ҳамаи он чизе ки ҳамон мизоҷони ман, яъне клиенти ман даст расидааст, ҳамаи онро аввал як маротиба бо спирт тоза карда ва дар таи ҳамин кварс мемонам. Кварсро ман ҳамин хел гирон мекунам. Дар таи ин кварс истодан хеле зарар дорад барои пӯст, барои чашм. вақте ки мо инро гирон мемонем, ҳатман бояд аз ҳамон утоқе ки ин кварси лампа дар гирон аст баромадан дар кор, чунки ба пӯст ва чашми мо хеле ва хеле зарар дорад. ва ҳамон ручкае ки дар ҳар як мизоҷон, дар ҳар як клиент яъне ман мезанам, ҳатман инро ҳам дар таги ҳамин мана ин хеле дароз аст, дар инҷо мондагӣ пайваст кардагӣ мебиёрам, ҳамин ручкачаро дар ҳамин ҷо мемонам, чунки ҳар як бактерияро кушад. вақте ки инро ман мондам, гирон кардам, ҳамаи он асбобе ки ман истифода бурдам, хоб дар ҳамон мизоҷон мемонам. дуюмаш ин бояд ки ин чиз дар ҳамаи ҷойҳое ки одамон зиёд ою рав мекунанд бошад. асос дар ҳамон кошонаи ҳусн, духтаро. ҳозир бисёр касалиҳо зиёд шуда истодааст ва эҳтиёт кунед. вақте ки шумо барои нохунро фасон кардан меред, вақте ки шумо барои қошчинӣ меред, ҳатман бинед ки тарзи тоза кардани асбобу анҷоми онҳо чӣ хел аст. оё ҳамаи онро онҳо дезинфексия мекунанд ё не. эҳтиёт бошед, духтаро. хоб вақте ки ман ҳамон мизоҷони худро ҷавоб метиҳам, корашро буд карда, ҳатман он пинсетҳо, он анҷомое ки ман дар ӯ истифода бурдам, аввал ман ҳамин хел дар оби стерилизатсия мекардагӣ мемонам. мана яктаашро дина мондам, то ҳозир ҳамин хел дар таи ҳамин об истодааст. ҳозир ман обам нишон метиҳам. ман ҳамин хел об барои стерилизатсия кардан. як рӯз ман дар дохили ҳамон қутӣ нигаҳ медорам пинсетҳоро. баъде ки пинсетҳо як рӯз истодан, як рӯз ё якчанд соат, ман ҳаминро ҳамин хел гирифта тоза мешӯям. баъде ки шушта, ман инро боз як бор дар оби тоза мегирам. дар ман ҳамин хел ин граф пакет. дар ин пакетҳо мо меандозем, инро кушода мекушонем ҳамин хел ва дар дохили сухожираҳои шкаф дар ҳарорати аз 180 то 200 градус мана инро метасвонем, чунки боз ҳамон микроб, бактерияҳо мурад. як ин кварсови лампа барои мо кифоя нест ки ҳамаи он бактерияҳо кушта шавад. мана духтаро ва дар вақташро ҳам засека мекунем, то 60 дақиқа бисёр ман мемонам. вақте ки инро духтаро аҳамият диҳед, вақте ки инро мо аз сухожировой шкаф мегирем, намедонам ба тоҷики чӣ мешавад, духтаро. хоб ин зард ҳаст ва ранги зард ман ҳамин тавр мешавад. аллакай маълум мешавад ки инструментҳои мо, яъне ҳамон пинсетҳои мо стилизоват шудан ба пуррагӣ. ба пуррагӣ ҳама микроб кушта шуд. вақте ки шумо меравед ба ҳамон кошонаҳои ҳусн, ҳатман ҳамин чизро бинед ки оё ҳамин хел пинсетҳояшонро, қайчичаҳояшонро ки қоши шуморо меқайчанд ё ки ҳамон чистка лица мекунад. чистка лица ҳам ҳамин чизҳо бояд истифода бурда шавад. вақте ки инро кардем, боз ҳамроҳ мекунам ман ин хел индикаторро дар ин ҷо часпонда. инам индикатор аст, рангаш дигар мешавад. дополнительно ки ҳаққони ҳамаи маҳсулоти мо дезинфексия ва тоза карда шудааст. духтаро эҳтиёт бошед, саломатии худро эҳтиёт кунед, ҳамеша ба ин чизҳо аҳамият диҳед ва ҳамон крем, маскаҳое ки мо мегирем бо ҳамин хел одноразови қошуқчаҳо гирифта мешавад. агар дар ёд бошад, пештар ҳамин чизҳо оҳанин буд. дар кӯдакон даҳанашонро барои кушода хабар гирифтан фақат оҳанинро истифода мебурданд. ҳозир ҳамаи ин чизҳо манъ шудагӣ аст. ҳамааш як бор истифода бурда мешавад ва мепартояд дар як одам як бор. манам вақте ки хел бо ин палочкаҳо ҳамин обезболивающее мегирам, як бор мемолам ва мепартоям, духтаро. хоб агар чӣ савол, чӣ дархосте дошта бошед, ҳатман дар таи комментария нависед. ман ба ҳар як саволи шумо ҷавоб медиҳам, духтаро.
حتما در کانال ابونه شوید، لایک و کامنتاری خود را فراموش نکنید. حاضر من اینجا را تیار میکنم. یک دخترکی دیگه است، هوای را قبول کرد.